сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода дар ноҳияи Данғараи вилояти Хатнун бо рафти корҳои сохтмони бинои беморхонаи бемориҳои сироятӣ шинос шуд. бинои беморхонаи бемориҳои сироятӣ ки дар маркази ноҳияи Данғараи вилояти Хатнун бунёд мешавад, аз 5 ошёна иборат мебошад. фармоишгари беморхонаи бемориҳои сироятӣ мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатнун, пудратчии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди хизматрасонии сохтмони асосӣ ва лоиҳакаш ҷамъияти саҳомӣ кушодаи корезлоиҳа мебошад. дар иншоот корҳои сохтмонӣ бо ҷалби мутахассисони маҳаллӣ ҷавобгӯ ба талаботи замон анҷом дода мешавад. солимии аҳолӣ асоси пешрафти ҷомеа маҳсуб меёбад. бо мақсади таъмини пурраи солимии ҷомеа дар солҳои соҳибистиқлолӣ рушду пешрафти назарраси соҳаи тандурустӣ дар меҳвари сиёсати иҷтимоии роҳбарияти давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор гирифта, дар партави ин таваҷҷӯҳ соҳаи ҳаётан муҳими ҷомеа тандурустӣ бо иншооти ҷавобгӯи талабот, таҷҳизоти муосири тиббӣ таъмин гардида, инфраструктураи соҳа давра ба давра беҳтар карда мешавад ва барои ташхису табобат имконияту шароити зарурӣ фароҳам оварда мешавад. дар идомаи сафари корӣ сарвазири мамлакат бо фаъолияти ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Farmtex шинос шуд. дар ин коргоҳи истеҳсолӣ дар баробари дигар маҳсулот ҳамзамон истеҳсоли ниқобҳои тиббӣ ва маҳлулҳо барои безараргардонӣ ба роҳ монда шудааст. маҳсулоти тиббӣ бо ба инобат гирифтани талаботи сокинон ва ҷавобгӯ ба стандартҳои соҳаи тандурустӣ истеҳсол карда мешавад. саноатикунонӣ бо суръати мамлакат ҳадафи чоруми миллӣ маҳсуб меёбад. дар доираи стратегияи миллии рушди ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 бунёду ба истифода додани коргоҳу корхонаҳои гуногуни истеҳсолӣ имкон медиҳад, ки дар баробари истеҳсоли маҳсулоти рақобатпазир ҳамзамон дар самти бо ҷои кор таъмин намудани сокинон имконият фароҳам оварда шавад. аснои шиносоии сарвазири мамлакат масъулонро вазифадор намуд, ки дар доираи дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон фаъолият намуда барои таъсиси коргоҳҳои истеҳсолӣ ва таъмини талаботи сокинон бо маҳсулоти тиббӣ аз имконияти мавҷуда самаранок истифода бурда ба таври доимӣ фаъолият намоянд. ҳамчунин дар ин рӯз сарвазири мамлакат аз хоҷагии деҳқонии Хуросон боздид ба амал овард. дар хоҷагӣ дар баробари парвариши маҳсулоти гуногуни кишоварзӣ ва боғпарварӣ хоҷагидорон дар 13.5 гектар замин ниҳолпарваришгоҳ ташкил намудаанд. васеъ намудани майдони боғот, ба гардиши кишоварзӣ даровардани заминҳои бекорхобида ва дар ин замина зиёд кардани истеҳсоли маҳсулоту таъмини амнияти озуқаворӣ яке аз ҳадафҳои аслии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. истифодаи усулҳои пешқадам дар самти рушди соҳа яке аз омилҳоест, ки хоҷагидорону кишоварзони ноҳияи Данғара ҳангоми кишту парвариши маҳсулоти гуногуни кишоварзӣ ва рушди соҳаи боғу токпарварӣ аз он истифода мебаранд. иҷрои саривақтӣ дастуру супориш ва роҳнамоиҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳангоми сафарҳои корӣ ва татбиқи нишондодҳои паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон барои зиёд шудани боғҳои намунавӣ ва ба гардиши кишоварзӣ даровардани заминҳои аз гардиши кишоварзӣ берунмонда дар ноҳияи Данғара имкон фароҳам овард. дар талу теппаҳое ки солиёни зиёд бекорхобида буд, давоми солҳои охир дар доираи барномаҳои соҳавӣ аз ҷумла барномаи рушди соҳаи боғу токпарварӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2016-2020 ҷиҳати зиёд кардани майдони боғот, афзоиш додани истеҳсоли маҳсулот ва расидан ба таъмини амнияти озуқаворӣ боғҳои намунавӣ бунёд шудааст. дар доираи сиёсати муваффақонаи роҳбарияти давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамасолат дар ноҳияи Данғара аз ҳисоби заминҳои бекорхобидаи талу теппа ва обёрӣ кардани заминҳои аз гардиши кишоварзӣ берунмонда майдони кишт васеъ карда мешавад. зеро таҷриба собит намуд, ки давоми солҳои охир аз худ кардани заминҳои бекорхобида ва бо ҷои кор фаро гирифтани шаҳрвандон ба беҳтаршавии сатҳи зиндагӣ ва рушди иқтисодии ноҳия такон бахшидааст. ҳамзамон дар самти коркарди маҳсулоти истеҳсоли ватанӣ ва таъсиси коргоҳҳои соҳавӣ дар ноҳияи Данғара тадбирҳои нишонрас амалӣ карда шуда истодааст. бо пуштибонӣ аз сиёсати роҳбарияти олии давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мин баъд низ сокинони ноҳияи Данғара бо мақсади афзун намудани дастовардҳои истеҳсолӣ, гирифтани ҳосили баланд, ба шуғл фаро гирифтани мардум, ғанӣ намудани бозори истеъмолӣ, содироти маҳсулоти кишоварзӣ ва сарсабзу хуррамгардонии ҳудуди ноҳия ба таври дастаҷамона талош меварзанд.